ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. духтара имрӯза влога бигем мо аз саҳар сар кардем. инҷа барои кӯдако чӣ хеле ки шумо дидем аз субҳона тайёр карда будам. баъде ки мо субҳона ки кардем, духтаро иҷа и видео давоми рӯзи гузаштаҳай. агар шумо дар ёд дошта бошед, дар дигар видеом гуфта будам ки мо торговый центр мерему, кӯдакора суратоша мебурорум, лекин видеои ма 2 рӯз дарозтар мешид, барои ҳамо нисби видеора намондам. иҷа мо омадем суратҳои аҳмадҷоншона буроварданӣ. бо аҳмадҷон мо суратҳоро буровардему баъд хона омадем. духтаро мо буромадем, суратҳои даркориро буровардем. аквози хона мерем насиб боша. Перейдем домой? Да. Сейчас лампами фруктим. Мам, а теперь я буду делать дома уроки. Причем нам будем игрушка и акваплана. Уроки хорошо. Мама, купить мне вот такие наушники. Вот этот. Майлюль дадат, а Миги дадат михара. Еще вот такой. Хорошо. Спасибо, мама. Пожалуйста, мы буромадем суратҳоро буровардем. духтаро дар хона нишон метиҳам. иҷара бинед чӣ хел сумка бисёре. рехтагиай сумка. намехе духтаро бачаҷони ма хоб аёлиам нахестай. Магазинам дуромадем. Только фотографом хода еще наметнем? қати кӯдако магазин хадр омадем, продукта харидам барои хонаам, равған, салфетка барои кӯдакова, бо фери ва ҳам хеле чизои барои хонаха харидем ва ёрам нишонати меша. Ба иҷа мо дуромадем суратҳои аҳмадҷоншона буровардам. ба фикрам 8 сурата 80 рубл шид, амиқа шид 80 рубл да. Иними сураташона аҳмадҷона вақти усолаш и суратай ба фикрам. майдаакай бинед. иҷа нав омадаги будем май Тоҷикистон. ҳарчада детск площадка сурат гирифтаги майдаакан. иҷора бинед чӣ пластилин қати мекунанд. тоза мекунем бо амхе. иҷа боша қати тренершон аҳмадҷон. суратша қати эмомалӣ. иҷа як сол пеш 2 сол пеш ира сурат гирифта будам. соли навда. иҷа ден раждени аҳмадҷон буд. иҷа ден ражденишон дина буд ку духтаро. дина парел бигем. дуруст пеш бигем да. суратшон гирифтам, сураташона буровардам. иҷа ҳардаш сурат гирифтам. як сурати дигаша айхмонай хабари нишона метиҳем духтаро. инамехе духтаро суратҳоро буровардем. ҳозираш данем қад сураташона уста суратшон мегирам мебурорам. беҳад арзон 80 рубл да. чандта сурат чед? 2 4 6 8 сурат. намехе духтаро ма камтар соус андохтам ҷӯшидестай. бо иҷа хостам ки камтар дига моҳӣ бирон кунам. дадаш моҳӣ оварда буд. шави ден раждени эмомалҷон ки бирон рости бирон накардем дига. худаш соат 11-12 шаб буд. хостам ки ҳозир биронаш кунам. беҳад моҳӣ калона зуҳӣ мекунам. духтаро шумо бинед. духтаро майра мешон. майдаш мекунам. Нет, зина не слышишь, да? Ну, почему? Они же хорошие. Их нельзя не попробовать. Давай пошли, купи мне. Вообще должны держать, потому что... Чего? Что сказал? Я приготовила.
духтарои ҷама моҳира майда кардам. Аҳмадҷон омадай пешамда мега ки моҳира чиба майда кардӣ? Мега убулай намекардӣ майда. баъд хандидам, гуфтам моҳира бароям мехоҳӣ бояд майда кунӣ, одам бояд бихӯра. Мега не, бояд майда намекардем. Гуфта дилаш сӯхтаистай қатима гап заистай. Духтаро моҳира ман намехоҳ бирён кардам, бигем сирх кардам шаба. Соуси ма хӯроки бегаҳ мода аллакай шом шид. Хӯроки бегаҳ ман тайёр шид. Инҷа дар ду талерка бигем мебардорма. Якташа Аҳмадҷон дам ёмонам, а як тарафаш кам кам ма Эмомалӣ дам метам, чунки Эмомалӣ ма маҷбурӣ мехӯра бигем, яхе вақт намехӯра. Метим шава вақт ма мехӯрам бигем кам кам. Инамехе духтаро хӯроки бегаҳи ма тайёр шид. Имрӯза влога ба анҷом мерасонам. Лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. То видеои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед духтаро. Я еще голубой.